калонтарин давлати ҷаҳон Россия дар баробари масоати бузургу табиати боюрангин ва нотакрораш таъриху фарҳанги зебо дорад. шояд як рӯз дар Россия будан барои тавсифи ин ҳама кофӣ нест, вале бо сипарӣ намудани танҳо як рӯз низ метавон дар бораи ин мамлакати калонтарини сайёраи замин суханҳои зиёд гуфт. табиист ки агар ба таъриху фарҳанг таваҷҷӯҳ дошта бошем, дар ҳар шаҳри Россия гӯшаҳои ҷолибро метавон пайдо кард. масалан маркази маъмурии вилояти Ленинград шаҳри Гатчина. дар ин шаҳр қасри давлатии бадеии меъморӣ ва осорхона боғи Гатчина ҷойгир аст ки ба рӯйхати мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО дохил мебошад. ин осорхона ҳамарӯза пур аз тамошобин аст. сайрҳои осорхонавиро кормандон дар сатҳи баланди касбӣ анҷом дода дар бораи экспонатҳо хеле содаву фаҳмо маълумот медиҳанд, мисле ки ҳодисаву рӯйдодҳо пеши назари ҳар тамошобин мегузарад. И уже в начале 20 века, после тех самых революционных событий, здесь был открыт музей. Богатый, большой. Недаром его называли пригородным Эрмитажем. Но потом война началась. Усилиями сотрудников удалось вывести довольно много вещей. Около 12 тысяч экспонатов. Так что много из того, что вы сегодня увидите, это вещи подлинные, спасенные в годы войны. Гатчина ёдгории меъмории пурарзиши фарҳанги шаҳрсозии Россия дар асрҳои 18-19 буда рушди қароргоҳи императории наздишаҳрии он давраро инъикос мекунад. макони аз ҳама тамошобоби шаҳр ансамбли қасру боғҳо мебошад ки унсури марказии он қасри Гатчинаи бузург аст. ин қаср солҳои 1766-1781 тибқи лоиҳаи меъмор Антонио Риналди сохта шудааст. бояд қайд кард ки сокинони шаҳри Гатчина имрӯз анъанаҳои фарҳангии худро пос медоранд ва барои рушди он таваҷҷӯҳ доранд. марказҳои асосии инкишофи маданияти шаҳр хонаи маданият, қасри ҷавонон ва маркази эҷодиёти ҷавонон мебошанд. дар асоси он шумораи зиёди коллективҳои эҷодии ҳаваскорон, аз ҷумла театри костюмҳои Катюша, ансамбли гуслинавози Перезвон, театри Зауглом, сирки халқи Гротеск ва клуби рақсу варзишии Элдорадо фаъолият мекунанд. роҳбари студияи санъати кӯчагӣ Фёдор Кухар мегӯяд бо фароҳам омадани шароити мусоид теъдоди коллективҳои эҷодии ҳаваскорон рӯз аз рӯз меафзояд. Если центр творчества — это скорее кружки, секции, это вот прям вот такая мастерская, да, где художники там в мастерских рисуют свои картины, то здесь это репетиционная база, это основательная подготовка различных мероприятий городского уровня, то есть районного уровня. То есть, действительно, учреждения на самом деле растут. Вот даже на своей памяти, когда помладше прибегал еще в первую секцию у нас там в ЦТЮ, вот, также нам удавалось попасть в Дом культуры для того, чтобы выступить на каких-то концертах. Вот, это всегда было приятно. бояд гуфт ки бо ташаббуси Фёдор Кухар дар Гатчина майдончаи скейт барои кӯдакону наврасон бунёд кардаанд. Фёдор бар ин назар аст ки студияи рақс дар кӯчаҳои Гатчина барои беҳбуди фазои ҷамъиятии шаҳр кӯмак мекунад. акнун кӯдак ба кӯча баромада метавонад дар майдончаи бозии скейт ба корҳои эҷодӣ ва варзиш машғул шавад ва дӯстони ҳамсоли худро пайдо кунад. бо дидани ин майдонча метавон хулоса кард ки санъат на танҳо дар нигорисон ё осорхонаҳо, балки дар ҳаёти ҳаррӯза низ ҷой дорад. он барои такмили ихтисос ва мутобиқшавии маънавии сокинон аҳамияти калон дорад. агар як рӯз дар Россия дар пойтахти фарҳангии ин давлат шаҳри Санкт-Петербург сипарӣ шавад, низ ҷолибу хотирмон хоҳад буд. осорхонаи машҳури ин шаҳр Эрмитаж аст ки ба ҳисоби калонтарин муассисаҳои фарҳангии ҷаҳон шомил мебошад. машғулияти дӯстдоштаи сайёҳону меҳмонон дар ин ҷо сайёҳату истироҳат дар соҳили дарёи Нива аст. садҳо киштиву қайиқ ва дигар намуди нақлиёти обӣ барои тамошобинон хизмат мерасонанд. ин шаҳри таърихӣ шабона низ дар ҷӯшу хуруш ва пур аз одам аст. ҷанбаҳси сайёҳати якрӯзаро дар Санкт-Петербург тамошои кушодашавии кӯпрукҳои ҷудошаванда ташкил медиҳад. барои дидани он аз ду паҳлӯи дарё садҳо нафар ҷамъ меоянд.
дар маҷмӯъ як рӯз дар Россия агарчи вақти тӯлонӣ нест, вале бе ягон шакку шубҳа метавон гуфт ки хотирмону таъсирбахш аст.